Президенти конфедератсияи футболи Осиё ва ё АФК шайх Салмон бин Иброҳим ал-Халифа рӯзи панҷшанбе 5 апрел бо сафари корӣ ба Душанбе омад. Дар ин бора ба радиозодӣ аз дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар доданд. Ба иттилоъи ин манбаъ, ҳайати вакилони АФК таҳти раҳбарии шайх Салмон бин Иброҳим ал-Халифа пас аз сафари дурӯзаи корӣ ба Шри-Ланка аз пойтахти ин кишвар шаҳри Коломбо ба Душанбе омад. Раҳбари футболи Осиё шайх Салмон бин Иброҳим ал-Халифа ва дабири кулли АФК Дато Виндзорҷон дар ҷараёни сафари кории худ ба Душанбе бо мақомоти Федератсияи футболи Тоҷикистон мулоқот анҷом медиҳанд. Дар ин мулоқот масоили рушди футбол дар минтақа, аз ҷумла дар Тоҷикистон баррасӣ хоҳад шуд. Инчунин меҳмонон имрӯз 6 апрел дар маросими ифтитоҳи майдончаҳои хурди футбол ки бо сармоягузории АФК дар шаҳри Душанбе сохта шудааст ширкат меварзанд. Зимнан шайх Салмон бин Иброҳим ал-Халифа 19 апрели соли 2013 бо президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ мулоқот карда буд. ӯ он замон ба ҳайси раиси созмони футболи Баҳрайн бо сафари корӣ ба Душанбе омада буд.